Ассалому алейкум, дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хусият Бриллиантови мастери ширкати Атомӣ. Дар ширкати Атомӣ кор кардан осона ё не? Борҳо шумо мепурсед. Албатта осона. Барои чӣ? Дар ширкат вақте ки шумо регистратсия шуда дар 6 моҳ як бор харид мекунед. Ин ҷумларо бисёр дигарро ширкатҳои дигар бад мебинанд, мегӯянд ва ё фиреб мекунанд дар 6 моҳ як бор. Не, дар ҳақиқат ҳам хелавоз регистратсия шуда 6 моҳ вақт доред. Кай хоста якум харидтона мекунед, 2 нафар зери худтон регистратсия мекунед. Ҳама хел команда мешавад ва шумо дар муддати кӯтоҳ метавонед маош таброед. Хуби ширкати Атомӣ ҳамине ки ҳар рӯзи сешанбе шумо як моҳ интизор намешавед ки охири моҳ оила гиред. Ҳар рӯзи сешанбе чанд сме ки кор кардед дар картаи шумо мегзара. Чхеле ки медонед ба наздикӣ кушодашавии ширкати Атомӣ дар Тоҷикистон ва шумо ай ҳозир метавонед регистратсия шавед ва намояндаҳои аввалини ширкат дар Тоҷикистон ба ҳисоб меравед. Барои ҳамин дӯстони азиз, барои ҳамкорӣ ва маълумоти пурра ба рақамҳои мо бинависед, мо шумода мефаҳмонем. Чхеле ки медонед дар ин ширкат